Assalomu alaykum do'stoni aziz. Mana chixiliga dida istodayd. Man se dona triggerni точкаро нишон дода истодам. Инҷо бошад, мана ин мушак бошад, рамбовидни мышца мебошад. Яке аз сабаби дарди байни тахтабушт ана ҳамин триггерни точкаҳо мебошад. Дору уколҳо кардан мумкин, лекин як бор ё ин ки ду бор дору укол гирифтид, агар фоида нашавад, дальше дору уколро нагиред. Триггерни точкаҳо бо дору укол нағз намешавад. Самомассаж ё ин ки сухая игла, ё ин ки ударная волновая терапия дар ин ҳолат ба шумо фоида мекунад.